салом бинандагони хабар тиҷи. имрӯз як хабари хуш дорем, ки генерал-лейтенанти милитсия Валентина Казакова таъкид дошт, ки дар Русия дар сатҳи қонуни ҳамаи ҳуқуқҳо танзим шуданд. яъне ҳуқуқҳои муҳоҷирон ҳамаш танзим шуд. агар мо дар бораи шаҳрвандони кишварҳои узви иттиҳодии иқтисодии Авроосиёӣ гӯем, онҳо имкон доранд дар баробари шаҳрвандони Русия кор кунанд. онҳо бо шаҳрвандони Русия ҳуқуқи баробар доранд. муҳоҷирони кишварҳое ки узви ин иттиҳод нестанд, дар сурати ба расмият даровардани фаъолияти худ дар қаламравии Русия аз чунин ҳуқуқҳо низ бархурдор мешаванд, гуфт сардори раёсати масъалаҳои муҳоҷирати вазорати корҳои дохилии Русия. вай таъкид дошт, ки барои шаҳрвандони хориҷӣ муҳим он аст, ки қоидаҳои муқаррар гардидаро риоя намоянд ва бо имзои шартномаи меҳнатӣ ва шартномаи иҷораи хона ҳуқуқҳои худро ҳимоя намоянд. дар Русия ҳар муҳоҷир имкон дорад, ки тариқи кодекси меҳнатӣ ё судӣ аз ҳуқуқҳои худ дифоъ кунад, зикр кард генерал-лейтенанти милитсия Валентина Казакова. яъне ин дохторат ба муҳоҷирони Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон. шумо метавонед тамоми ҳуқуқҳои худро дифоъ кунед ва баробарӣ ба шаҳрвандони Русия кору фаъолият мекунед. ягон гап дошта бошед, ҳатман нависед.